ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Истиқлол 4 гуфтагӣ аст. роҳи Калер наздикии заводи Пенаблок. Амихел маълумот аст ки ҷойша ки нафаҳмидед аз соҳибашон пурсида мегирем. дӯстон, 3.7 сотиқ замине ки қариб 4 сотиқ замин, ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня ҳамаш ҳаста. Об, свет, пастяни мегад дора мегад, мактаб, масҷид, аптека, мағоза ҳамаш дар наздики ҳамин хона ҳаста. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони навниҳол, мевадиҳанда, ҳамин хел чизо ҳам дорад. хона омодае ки медорем фақат зиндаги мегирем, ҷои нағза мега хайбу ҷойша ки нафаҳмед аз соҳибашон мегирем. бо нархи 220 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ва муомилаи хубам дорад. вариантҳои алишам ҳаста. мега ягон хона мега аз тарафҳои ҳисор боша мегад, ягон то 5 сотиқа боша мегад. хонаи тайёр алишам мекунем мегад, маслиҳат мекунем. хонаи заминӣ аз шаҳри ҳисор аз 5 сотиқ зиёдтар боша мегад. заминаш бо хубтаре ки хонаи тайёр. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат номерошон аста кор мекунад. ватсапи мо метавонед дига маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Чорбоғ қарор дорад, яъне ки наздики лаби роҳи Калонда мега соҳибшон. обшим 7 сотиқа ки не ки дар документош мега 6 сотиқа, не ки 7 сотиқ мега обши заминае. 4 дар хона андохтага аст. хона бо семиблокати 4 дар хона, калидор, ошхона, баня, кухни, дегдонхона ҳамаш ҳаста. хона деволош бардоги фақат ҳамин болошам мепӯшонед, дар треза мечаспонед, медоред зиндагӣ мекунед ки дар инҷа полни худ одамо зиндагӣ дорад. об, светам дорад. аз ду тараф ҷои даврӯза мондагӣ ҳастанд бардорон. ошхона, баня, кухни, калидор, 4 дар хона. бо нархи 140 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила ва савдо мекунем. срочно мегад сум даркорай. хонара арзонтар мефурӯшад. мега 7 сотиқа ки 140 000 сомонӣ. ин ҳамин рақамошро кор мекунам. марҳамат тамос гирем, бештар маълумотша гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Нуробод дар райони нав гуфтагӣ аст. соҳибшон назди мактаб, яъне ки масҷид, мағоза ҳаста мега, трансформаторам часпондагӣ ҳастанд. дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд мега. замини холия мега, яъне ки фундаментош, проектош полни худ каштагӣ, об, свет дорад. 8 сотиқ замин аст ки дӯстон аст ки як чанд дар хона фундаментош бо колидор, баняш рехтагӣ ҳаста. бо нархи арзон мефурӯша мега 70 000 сомонӣ ки ҳуҷҷатҳои замин мегад 100%. мактаб ҳамаш дар наздики масҷидам ҳаста. рақамҳои расмиашро дар ин рақамҳошро яташда ватсап ва яташда имо пайваст доранд. кадометон ки мехарем, боз муомила 70 000 сомон боз муомилам дорад. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем лайктона монем дариқ надорем ва силкаи навори моро дар ватсапи мо падиса кунед. кадометон агар замини фурӯшӣ, хона, квартира, мошин чизе ки дошта бошед барои реклама, марҳамат сурат ва маълумотро роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мегузорем. то охираш тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар ҷамоати Зарбдор гуфтагӣ аст деҳаи 5 осиёб. ҳамин хел маълумот аст. мумкин ки ягон агар мо хато гуфта бошем аз соҳибашон деҳаи 5 осиёб. дӯстони азиз, 6.5 сотиқ замине ки 6.5 сотиқ 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта долон, калидор, об, свет, ошхона, баня, кухни ҳамаш аст. дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, гирди хона маҳкам. хона ремонт дорад, яъне ки барои зиндагӣ кардан 100% мешавад.
бо нархи арзон мефурӯшад, мега 140,000 сомонӣ боз савдо ва муомила карда мешавад. Дута рақамошон аст, ҳар ду рақамошон кор мекунад ба назияташ. Ҳардуш вавилон аст, маромат карда метавонад ки аз шаҳри Кӯлоб ҷамоати зарбдор деҳаи 5 осиёб аст. Ҳамин маълумот маромат тамос гирифта пурра аз дигар маълумотша гирен. Боз арзонам мекунем, мега ҳамаш қоидавӣ. Маромат занг занед. хонаи фурӯшӣ нағзи ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Фархурд дар ҷамоати деҳоти Даркат гуфтагӣ аст, деҳаи Чайралӣ, яъне ки Ҷайралия, Чайралия. Ҳамин бародарони азиз, узри зиёд агар ки ихтор нафаҳмида бошед, кадоме ки медонад дигар маълумотша метавонад гирад. 8 сотиқ замин аст ки 4 дар хона андохтага аст, якта калидор кухни баня дорад. хона коробка аст, болош пӯшондагӣ аст, фақат шкатур дар тиреза ҳамин хел коро монтаж мондагӣ аст. хона навсохта, яъне ки проекти нав аст, яъне ки коробка аст. бо нархи арзон мефурӯшад, мега соҳибшон баня кухни ҳамаш даруншуда кардагӣ аст, бе ремонт. нархаш 75,000 сомонӣ. боз муомила мекунем, мега сирохшона сум дара курай. бардороне ки аз территорияи Фархур ҳамин хел хонаи заминӣ сирох карда буданд, маромат хай камтар дига бо расход мекунед, хона тайёр мешавад ки дар инҷа обсве дорад, дарахтони мевадиҳандам дошта. маромат бо хатон хай арзон мекунад, бо савдо карда метавонанд. дӯстони азиз, маромат занг занед, лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ нағзи ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Шарора гуфтагӣ аст, кӯчаи Уртабуз. ҳамин хел маълумот аст. 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, якта калидор баня кухни дарахтони мевадиҳанда обам дорад. гирди хона маҳкам, мега ҳуҷҷатош 100%. маълумоти пурраша мега ба телефон метиҳе, мега соҳибшон ҳамин хел маълумот додагӣ аст. барои дигар маълумот надорад, кадом то ки маҳқуқ карда бошед, маромат бо тамос мегирен. бо нархи 150,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо арзон карда метавонем, мега соҳибшон. ҳуҷҷатош 100%, кадоме ки мехарад биёд аз пеш бинад, бо савдо дорад. рақамошон аст, кор мекунад, маромат тамос гирен, бештар маълумотша гирен. шумо агар амхали хонаҳои фурӯшӣ заминӣ ё ки замини холӣ, квартира, мошин, мағоза ягон техника дошта бошед барои реклама, маромат сурат ва маълумотша роё кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада албатта мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсапи мотон подписа кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар 46 микрорайонда қарор дорад. пеши бозорча мегӯяд, яъне ки ҳамин хел маълумот аст, пеши мактаби 76-74 наздик аст. хоб якхонага квартира аст. дӯстони азиз, дар якум ошёна қарор дорад. 40 квадрати метре ки дарунш мега калон аст, ки бо хатиш, яъне ки балкони калон дорад, ки ранги як калидо, ранги як долон буряд. дӯстони азиз, хай бо худтон мегирен, доми панелня, балкон, дута балкон дорад. хоб ремонтош хай средня барои зиндагӣ 100% мешавад, мега обигар, отопление ҳамаш пайваст ҳаст. бо нархи 296,000 сомонӣ, яъне ки нархшам мондагӣ ҳастанд, кадоме ки харидора мега биёд бина бо савдо карда мефурӯша, мега арзонтар метиҳанд. хай ҷош ҷои нағза, мега соҳибшон маромат якум ошёна аст, метавонед дигар маълумотша гирем, бо арзонам мекардиҳанд. хоб дӯстон, агар бозам такрор шавад, узри зиёд, фақат медонед ки барои меҳнатҳои азобои мо, яъне ки ман гапа мегӯям ки лайка монен дареқ надоред ва навора подписа кунед. хонаи фурӯшӣ нағзи ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, хонаи дуошёна аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. ҷошта нагуфтам, фақат райони Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. дуошёна хона 1 сотиқ замин аст, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст. кухни баня ҳамаш мега дар дуруни хона ҳаст. бародарони азиз, яъне ки хай бо маълумотша мегирен. хоб сохтмонаш камтар нопурра мега, бародарони азиз, дарунаш кане ки ремонтҳои пурра надорад, мега хай бо худтон аниқ карда мегирен, обсведне ки доимӣ ҳаст. бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз мекард арзон ва муомилаам дорад. кадомтон ки мехаред, маромат дигар маълумотша гирен. 4 дар хона, кухни баня дурнушта, камтар дурнуша мегад, сохтмонаш нопурра мега, яъне ки ремонтша чизиша нокарда аст. хай бо худтон тамос гирен, аз соҳибашон гирен. маромат занг занед, дигар маълумотша гирен, лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, дар шаҳри Душанбе аст, ки поёни корвон гуфтагӣ аст.
райони Фирдавсӣ пушти гаровзавод гуфтагӣ аст соҳибшон. Духонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 44 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термиз, кухни, балкон, стрални, кондитсионер ҳамаш ҳаст. Бадоназ ки хона мегад мебелош кати ҳамаш кати метие мега хай бо хтон маълумоти пурашаме хона ремонти замонави кадаги аст. обсвет ҳаста мега бе камбудӣ бо нархи 255,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон ва муомила мекунем. ҷои созда мега соҳибшон, балкон ҳамаш ҳаста, кондитсионер, қоидави кухни, гарнитура мехел чизо ҳамаш кати савдо када метия мегад, яъне аз ин нархи гуфтагишон боз арзонтар када метиянд. ва кадоми шумо ки маъқул аст марама тамос гирем, бештар маълумота гирем. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки шаҳри қурғонтепа дар сами савхоз гуфтагӣ аст соҳибшон. аз бозори ҳоҷи шариф болотарак мешавад, яъне ки тарафи сарбанд рафта тарафи чап мекардем болотар, яъне ки хайбу кадом то ки нафтам дошт аз соҳибашон маълумоти пураша мегирем. обшим 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, 1 та калидор, кухни, баня дар дунуш ҳаст. 3 дар хона дарони хона калон аст. дарахтони мевадиҳанда дорад, яъне ки хело ангур дора мегад, яъне ки боғи ангур ҳаста мегад дар дуруни хона калон. баня, кухни, ошхона, дегоҳ, гирди хона полни худ маҳкам, ремонти замонавӣ, обсвет ҳаст ҳамаш қоидавӣ. бо нархи 350,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон ва муомила мекунем. ба кадоми шумо агар дӯстони азиз маҳқуқ ки бошад марама тамос гирем, пурра маълумоташа аз ҳамин рақамҳо гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар Правсоюз гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки райони Сино дар Правсоюз. якхонага квартира аст бародарон, дар якум ошина қарор дорад. 38 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер ҳамаш аст ки хона мега бо тамоми чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. телевизор дора мега, кондитсионер дорад, мошинаи либосшӯӣ, яхдон, термиз, шкаф, шванер, қолин, парда ҳамаш ҳаста мега. ремонтош ремонти нав кадаги аст. подвал, балкон ҳамаш ҳаста мега. назди квартира мега мактаб ва садикам ҳаст мега, ҷои беҳтарин ай. дар ҳамин хона чизе ки ҳаст мега бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшад мега, кондитсионер, телевизор, яхдон, шкаф, шванер ҳамаша метиянд бо нархи 245,000 сомонӣ. боз арзон када метонем мега, марҳамат дига маълумотша гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, дар пушти корвон сити, яъне ки шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, пушти корвон сити гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира ҳаст, дар 4 ошина қарор дорад. 50 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аст, ванна отдельни аст мега, туалет отдельни ҳамаш шароитҳои муҳайё замонавӣ кадаги аст. дӯстони азиз ки термис ҳамаш қоидавӣ бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз аз 300,000 сомонӣ арзонтар када метия мега соҳибшон. хай бародарон бинем ба кадоми шумо агар мувофиқ бошад квартира нарх навош, хай мумкин арзанда бошад, мумкине ира хулоса худатон духонага квартираи 50 квадрати метре, ҷои соза мега, доми хуб аст. марҳамат дига маълумотои пураша аз рақамҳои поёмда гирем, фақат лайк то намоед дӯстони азиз. хоб шумо агарам хали квартира, замин, мошин, мағоза, техника дошта бошад роҳӣ кунед, албатта реклама мегзарем. яъне ки ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозидид.